апа ва хоҳарои азизи меҳрубони ман, ҳамаи шумо дас савол. Шумо мехоҳед ки дузандагиро ёд гирен. Шумо пеши ҳамсоятон намерен ку, пеши хештабор, пеши дугонатон намерен ку, пеши дузанда мерен. Раз шумо фикро хулосатона бироварден, мехоҳен дар компанияи Фабрили кор кунен. Пеши ман меоен, ватсапда менависен, муроҷиат мекунен. Вақте ки ман шумо дар роҳи корро нишон додестам, действительно ман дар ҳамин кор муваффақ шудагиам. Шумо сабр кунен, ҳамин корро ёд гирен. Пеши дугонатон барои маслиҳат наравен, пеши хештабортон барои маслиҳат наравен, ҳеҷ ҷо наравен. Бовар кунен, шумо равен пеши ҳамун дугонатон гӯен ки фалонча ман орзу дорам ки хонаи худованд равам, ё ки ман орзу дорам ки мошин бихарам. Ҳеҷ маҳал вай намехоҳад ки ту соҳиби хона шавӣ ё ки соҳиби мошин шавӣ. Всё равно айроғ мезананд. Барои ҳамин қадр биёен апа ва хоҳаро ҳеҷ каса гӯш намекунен. Раз пеши ман омаден, сабру тоқат карда корро меомӯзен. Иншоаллоҳ шуморо муваффақ мешавен. Ваъда медиҳем. Фақат сабру тоқата пеша кунен. Корро меомӯзонум, ёд мегирен. Ягон чашмбандӣ нест. Иншоаллоҳ шуморо муваффақ шуда соҳиби ҳамаи чӣ мешавен. Ягона орзуе ки ман барои шумо дорам, анамин сидқан ман орзу мекунам ки ҳамаи шумо апа ва хоҳарое ки имрӯз кори компанияи Фабрилик дар командаи ман омадагиен, дуо мекунам дар ҳаққтон ки ҳамаи шумо сидқану сидқан муваффақ шавен. Соҳиби хона дар ва якчанда мошинҳо шавен.